дар асоси дастуру супориш ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба беморхонаи шаҳрии шаҳри Бӯстон як адад нақлиёти ёрии таъҷилӣ реамобил ки арзиши он 1 миллион сомониро ташкил медиҳад тақдим карда шуд. дохили нақлиёт бо таҷҳизотҳои зарурии тиббӣ ба монанди ларингаскоп, монитори назикати бемор, дефибриллятор, шприцнасос, дастгоҳи нафаси сунъӣ, баллонҳои кислород ва дигар лавозимоти зарурӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. муовини раиси вилояти суғд Зайнура Азимӣ ва раиси шаҳри Бӯстон дар маросими тақдими нақлиёти ёрии таъҷилӣ таъкид намуданд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаи ҳифзи солимии ҷомеа ва баланд бароштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа равона намуда, дар ин замина муассисаҳои соҳаи тандурустӣ бо таҷҳизоту лавозимоти тиббӣ таъмин карда шуданд. гуфта шуд, ки дар замони соҳибистиқлолӣ бо ғамхориҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон беморхонаҳои наву замонавӣ бунёд ва бо ин васила ташхису табобати беморон дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шуд. беморхонаи шаҳрии шаҳри Бӯстон дар соли равон бори дуввум аст, ки соҳиби таҷҳизоти тиббӣ ва мошини ёрии таъҷилӣ мегардад. аз ин ғамхорӣ кормандони соҳаи тандурустӣ ва сокинони шаҳр изҳори қаноатмандӣ мекунанд. дар давоми чандин сол интизори чунин автомашинаи ёрии таъҷилӣ интизор будем. мана имрӯз мана ба маблағи 1 миллион сомонӣ омада расид мо ва инам як дастгирии ҷаноби олӣ. ҳама ин корҳои мо ба эътибор гирифта чунин таҷҳизотҳое барои мо доданд. мо бисёр миннат дорем аз ҳамаи онҳо ва минбаъд ҳаракат мекунем, ки бо нақстар меҳнат мекунем. минбаъд бо истифода аз ин нақлиёти ёрии таъҷилӣ кори кормандони беморхона осон ва саломатии мардум ҳифз карда мешавад. табибони шаҳри Бӯстон ҷавобан ба ин ғамхориву пуштибониҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон кӯшиш менамоянд баҳри баланд бароштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ аз тамоми имкониятҳо самаранок истифода намоянд. гузориши Субиддини Шаҳобиддин, Фахриддини Ҷамолиддин ва Шоира Мубинзода аз шаҳри Бӯстон.